Созам қадам зи дидаву оям ба сӯи ту. Созам қадам зи дидаву оям ба сӯи ту. То ҳар қадам ба дида кашам хоки кӯи ту. То ҳар қадам ба дида кашам хоки кӯи ту. Чӣ сеҳр, чӣ эъҷоз дорад ин садо. Ин садои нотакрор шамъи ёди ӯро дар олами хаёл фурӯзон мекунад. Мо ӯро, ҳунарпешаи нотакрору соҳиби истеъдодро, хунёгари мумтозу андалебнаворо, яке аз маҳбубтарин сарояндаи соҳибхират Ҷамшед Исмоиловро дар дунёи хаёл пайдо мекунем, ки базми ҷамшедӣ дорад. Ҳунарпеша бо ҳамон истеъдоди воло суруд мехонад ва бо равзанаи ҳунар моро ба олами зебоиву саодат ҳидоят мекунад. Ӯ суруд мехонад, суруди васфии ёру диёрро, суруди таҳкимбахши ишқу умедро, суруди тарғибгари ваҳдату якдилиро. Суруди ӯ бо мизроби фараҳ торҳои дилу рӯҳи моро ба ово меорад. Таронаҳои мондагори ӯ ҳалқаҳое ҳастанд, ки дирӯзро бо имрӯз ва имрӯзро бо фардо мепайвандад. Дар оинаи ҳунари сароянда фариштаи мусиқиро мебинем, ки бо ҳазор ишваю ноз арғушт меравад. Ҷамшед Исмоилов ҳунарманде буд, ки бо нерӯи истеъдод дар олами мусиқӣ кохи шӯҳрати худро бунёд намуд. Ин кох ҳаргиз хароб намешавад, зеро бунлоду бунёди он ба ишқу меҳру ихлос марбут аст. Дуруд, бинандагони азизу арҷманд, барномаи фарҳангию фароғатии рӯзгори соҳибдилонро тақдим менамоем. Ин навбат мо шуморо ба сайру тамошои гулистони мусиқӣ ҳидоят менамоем, ки дар он ҷо андалеби базми ҷамшедӣ, ҳунарпешаи нотакрор Ҷамшед Исмоилов мебошад. Бо мо бо телевизиони Душанбе бошед. Баҳри аёдат омадӣ, зуд биё дигар мара. Баҳри аёдат омадӣ, зуд биё дигар мара. Хонаи туст бурҷи дил, чун каси раҳгузар мара. Хонаи туст бурҷи дил, чун каси раҳгузар мара. Ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, профессор, хунёгари нотакрор Ҷамшед Исмоилов ҳамагӣ 64 сол умр дид. 64 соле, ки саршор аз дастовардҳо буд. 64 соле, ки рӯзеро ҳам ҳунарманд ба зоеъ нагузаронид. Эҷодиёти Ҷамшед Исмоилов дарёеро мемонад, ки аз он гулистони муроди мардум шодоб гардид. Рафт мадор тоқатам, бо ту ҳамеша роҳатам. Рафт мадор тоқатам, бо ту ҳамеша роҳатам. Шоми фироқ баҳри ман додаву чун саҳар мара. Шоми фироқ баҳри ман додаву чун саҳар мара. Баҳри аёдат омадӣ, зуд биё дигар мара. Хонаи туст бурҷи дил, чун каси раҳгузар мара. Хонаи туст бурҷи дил, чун каси раҳгузар мара. Ӯро марг хеле бемаҳал аз мо буд, аммо марг дар назди бузургон, ки Ҷамшед Исмоилов яке аз онҳост, оҷизу нотавон аст. Дар зери хок маво гирифтани ҷисми хунёгар ҳаргиз ба пирӯзии марг гувоҳ шуда наметавонад. Ҳунарманди нотакрор бар фавҷи аҷал бо суруду оҳангҳояш хеле барвақт, ҳанӯз аз овони ҷавонӣ пирӯз шуд. Оқиле мефармояд: мард намирад ба марг, марг аз ӯ ном ҷуст. Ном чу ҷовид шуд, мурданаш осон куҷост. Ва ё ба таъбири зебои Хоҷа Ҳофиз, ҳаргиз намирад он ки дилаш зинда шуд ба ишқ. Ҷамшеди Хунёгар дар оромгоҳи Лучоб дар назди шахсиятҳои маъруфи олами илму адаб ба хоби абадӣ рафтааст, вале ӯ ҳамеша бо миллати худ хоҳад буд. То лаҳзае ки зебоӣ дар олам ҳаст, номи ӯ вирди забони мардум хоҳад монд. То замоне ки инсонҳо ба зебоӣ арҷ мегузоранд, шамъи ёди ӯ хомӯш нахоҳад шуд. Нуктаи муҳим ин аст, ки зебоӣ ҳеҷ гоҳ заволро намепазирад. Пас ному ёди Ҷамшед Исмоилов ҷовидона зинда мемонад. Дилаш оинаи гетинамо буд, ғизои ҷони ӯ савту наво буд. Навосозе ки дар хоки ғамолуд ба оҳанги беҳиштӣ ошно буд. Падари Ҷамшед Исмоилов Қосим ном дошту модараш Гулнора. Тақдири Қосим Исмоилов ва Гулнора Каримова мушобеҳ ба якдигар буд. Онҳо аз овони тифлӣ маҳрум аз навозиши падару модар мегарданд ва дар хонаи кӯдакон ба воя мерасанд. Дар ҳамин ҷо тақдир ду нафари бекасро ба ҳам овард ва онҳо ба якдигар меҳр бастанд. Бояд базми висол барпо мегардид, аммо ҷанги бузурги ватанӣ оғоз шуд ва Қосим ба ҷабҳаи набард сафарбар шуд. Ин ҷанги хонумонсӯз садҳо ҳазор диловарони тоҷикро аз дидори пайвандону азизон маҳрум кард. Гулнора соҳиби маълумоти педагогӣ гардида, ба ҳайси омӯзгор ба фаъолият пардохт. Замоне ки маъшуқаи чашм ба роҳ дарди ҳиҷронро мекашид, гоҳ-гоҳе думра менавохт ва бо ин амал бори фироқро аз души дилаш дур менамуд. Қисмат ба рӯи Қосим хандид ва ӯ бо сари баланд ба ватани худ баргашт. Пас аз чанде базми висоли ду дилдода баргузор гардид. Ноҳияи Ховалинг. То оғози тирамоҳи соли 1956 ҳамагӣ як рӯз боқӣ монда буд. Дар хонадони Қосим Исмоилов тифле чашм ба олами ҳастӣ кушод. Волидайн ба кӯдак Ҷамшед ном гузоштанд. Ин номро ҳанӯз тифл ба дунё наомада, падару модар дар пайравии номи писари калониашон Хуршед интихоб карда буданд. Соли 1957 бо амри қисмат аҳли оила барои иқомат шаҳри Кӯлобро интихоб карданд. Рӯзҳо мегузаштанд. Сафинаи вақт дар дарёи зиндагӣ аз азал ба сӯи абад ҳаракат мекард. Ҷамшед дар муҳити фарҳангхез, дар муҳите ки санъати мусиқиву овозхонӣ дар он ҷо маҳбубияти хоса дошт, ба воя расид. Дар иду чорабиниҳои мактабӣ ва базму сури ҳамдиёрон шамъи маҳфил буд. Ӯ хуб дар ёд дорад, ки модараш гоҳ-гоҳе ҳангоми фориғ аз ташвиши рӯзгор буданд думра менавохт. Маҳз думранавозии модар муҳаббати мусиқиро дар дили Ҷамшед Исмоилов абадӣ ҷой намуд. Модарам бо дутор кам-кам дутор менавохту аскарбачаро мехонд. Ёдумда ҳаст, хеле зани басавод ки буданд, ҳамин сурудҳои халқӣ аскарбачаро мехонд. Дигар дар оилаи мо аслан ҳунарманд набуд ба жанри мусиқӣ, ана ягон муносибат ҳам надоштем. Падарам вақте ки мудири маорифи Ховалинг буду дар шаҳри Кӯлоб дар ана кумитаи ҳизбии шаҳри Кӯлоб кор мекард, Устоғулом аз Ховалинг хеле маъруф устои дутор, рубобу дутортирош, вақте ки ба зиёрати падари мо хонаи мо меомад, ҳама вақт дар дасташ як рубоб меовард. Баъд падарам мегуфт, ки охи рубоб дар хонаи мо ягон кас наменавозад. Ман хурд ки будам, мегуфт мо ягон писарат менавозад. Ба шарофати устод Устоғулом рубоб ки овардан дар хонаи мо, мо машқ кардем ва хеле хеле ҳунарманд шудем. Агар як шаб зи ман پیغام نداری، تو شب آرام نداری. اگر یک شب زی من پیغام نداری، تو شب آرام نداری. مقربانی سرا پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. مقربانی سرا پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. مرا هرگز نده تو نازی بسیار که من نیستم سزاوار. مرا هرگز نده تو نازی بسیار که من نیستم سزاوار. مقربانی سر پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. مقربانی سر پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. با من گویی نیا نووقت بخانه کنم صدها بهانه. با من گویی نیا نووقت بخانه کنم صدها بهانه. خوش از خود باوری های تو میشم مادری من، مقربانی سر پای تو میشم مادری من. خوش از خود باوری پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. مقربانی سر پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. مقربانی سر پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. مقربانی سر پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبایی تو میشم مادری من. مکی خاکی رهی. падару модарашам яке аз маорифчиёни бисёр пешқадами Кӯлоб буданд. Падараш дар шаҳри Кӯлоб дар яке аз муассисаҳои касбии техникӣ роҳбар кор мекард, модараш муаллима кор мекарданд. Апаву хоҳарошам маълумоти олӣ доранд, бародарошам низ. Ана ман дар маҷмӯъ як оилаи дар ҷомеа ҳиссаи худро доштанд ва гузошта тавонистанд. Номи наку натиҷаи умри абад бувад, ҳаргиз намирад он ки намурдааст номи ӯ. Охири солҳои 60-уми асри гузашта яке аз хунёгарони мумтоз устод Ҷурабек Назрӣ дар олами санъати мусиқӣ ва овозхонӣ таҳаввулотеро ба миён овард. Дар он айём ин хунёгари бемисл, мисли дигар устодони соҳибмактаб Одина Ҳошим, Зафар Нозим ва Ҷурабек Мурод ҳаводорони зиёде пайдо намуд. Фарқи мухлисони Ҷурабек Назрӣ аз дигар хунёгарони фавқузикр дар он буд, ки бештари ҳаводорони савдунавои ин хунёгари навпардоз ҷавонон буданд. Ҳар як ҷавон бо таронаҳои устод Ҷурабек Назрӣ ба олами орзуи худ рангу ҷило мебахшид. Баъд аз хатми дабистон Ҷамшед Исмоилов озими шаҳри Душанбе шуд ва унвони донишҷӯи собиқи Институти санъати Тоҷикистон, имрӯза Донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода гардид. Дар ин миён Ҷамшед Исмоилов бо устод Ҷурабек Назрӣ шинос гардид. Ин шиносоӣ ба рушду ҳунар ва шӯҳратёр гардидани Ҷамшед Исмоилов замина гузошт. Нахли истеъдоди Ҷамшед Исмоилов дар сояи дарахти ҳамешасабзи сабки Ҷурабек Назрӣ сабз шуд ва зуд қад кашиду аз анвори хуршеди шӯҳрат баҳравар гардид. Пеш аз он ки чанд сухан дар ҳаққи ҳунарманди мумтоз, сарояндаи мумтози тоҷик Ҷамшед Исмоилов бигӯям, мехоҳам ки аз се шоҳписари миллати тоҷик, аз устод Одина Ҳошим, Зафар Нозим ва устод Ҷӯрабек Муродов ёд мекунам. Ин се ҳунарманде ки ман ном бурдам, мисли дарёбон буданд. Дарёбон ба чӣ маъно? Ин се писари кӯҳистон, се писари сарафрози миллати тоҷик дар як вақте ба олами ҳунар омаданд, ки миллати мо ниёзи маънавӣ дошт ба афрӯхтани оташи сурудҳои тоҷикӣ. Яъне мо то ба майдони ҳунар омадани ин се ҳунарманди мумтоз як таърихи бисёр ғановатманди мусиқӣ доштем, як олами бисёр нотакрор доштем, лекин як нерӯи дар кор буд, ки ҳамон ҷавҳари зиёд аз ҳазорсола, 1300-солаи ҳунару санъати тоҷикро ба ҳаммиллатони мо бозгӯ кунад. Ман ин таърихи кӯҳнаро вобаста мекунам ба номи асосгузори мусиқии классикии тоҷик Борбади Марвазӣ. Лекин мутаассифона то ба дунёи ҳунар омадем, устод Ҷӯрабек Муродов, Зафар Нозимов ва Одина Ҳошимов дар рӯи ҳамин гулистони ҳунари мо гарди таърих нишаста буд ва ин се бузургмард, се ҳунарманди мумтоз ҳамон гардро аз рӯи гулбуни ҳунари миллати тоҷик тоза карданд. Баъде ки тоза карданд, ин гулбун гулафшон шуд, атрафшон шуд ва атри ҳамин ҳунар ба димоғи тамоми тоҷикони ҷаҳон расид, аз ҷумла ба димоғи ҳамсолону ҳамҳолони устод Ҷамшед Исмоилов. Пеш аз он ки Ҷамшед Исмоилов мавқеъ ёбанд ва маҳбуби мардум шаванд, ҳамдилию ҳамнафасии он касро бо шодравон ҳунарманди мумтози миллат, олими бисёр тавонои миллат, фарзанди бисёр шуҷои миллат устод Ҷӯрабек Назриев бояд ёдовар шавад. Ҳар як эҷодкор вақте ки ба майдони ҳунар мебиёяд, чӣ вай нависанда бошад, чӣ вай шоир бошад, чӣ вай рассом бошад, меҳру муҳаббат ки дорад, шавқу шӯр ки дорад, худаш ки ин самта хоста мебиёяд, барои ҳамин чизҳое ки меомӯзад, як кулбор карда мебиёяд. Ва дар солҳои 70-ум аз Кӯлоб ҳамин гуна як зумра ҳунармандо баромаданд, ки кулбори ҳамашон пур буд, кулбори ҳамашон пур буд ва инҳо дар санъати тоҷик, ҳам дар адабиёти тоҷик, ҳам дар санъати тоҷик, ҳам дар ҳунари тоҷик корҳои зиёд карданд, корҳои шоистаи зиёд карданд. Яке аз инҳо ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Ҷамшед Исмоилов аст, ки солҳои 70-ум ба майдони санъат омад ва бо шеваи хоси иҷроишаш дар байни мардум шӯҳрату обрӯ пайдо кард. Соли 1977 Ҷамшед Исмоилов донишкадаро хатм кард ва чанд муддат дар идораи ҷавонон ва шӯъбаҳои фарҳангии шаҳри Душанбе ба фаъолият пардохт. Соли 1981 маҳорати сарояндаро ба инобат гирифта, ӯро ба ансамбли шашмақоми Кумитаи телевизион ва радиои ҷумҳурӣ даъват намуданд. Ӯ дар ин ансамбл аз устодони санъат нозукиҳои пешаи сарояндагӣ ва эҷоди оҳангро омӯхт. Маҳз ансамбли шашмақом боис ба он гардид, ки ӯ шеърро бештар омӯзад. Пас аз чанде барои огоҳ гардидан аз аркони шеър дар шӯъбаи ғоибонаи факултети филологияи тоҷики Донишгоҳи миллии Тоҷикистон низ таҳсил намуд. Ба он хотир ба Донишкадаи миллӣ даромадам, барои омӯзиши вазни шеъриву огаҳ бошам ҳарчи бештар аз вазни шеърӣ, чунки аксари ҳунармандои мо, тасаввур кунед, ки Бой Муҳаммад Ниёзов хеле устоде ки буд, ки вазни шеърира шеъра хуб медонист, устод Одина Ҳошимов, устоди худам Ҷурабек Назриев, умуман ангуштшуморанд ҳунармандое, ки вазни шеъриву шеъра медонанд, тафсири шеъраву ғазала метавонанд кардан. Устод Имронов, ҷош ҷаннат бошад, дастмон медод. Вақте ки дар телевизион суруд хондему ба мардум ҳамчун ҳунарманд кам-кам шинос шудем, мана даъват карданд ба Кумитаи радиову телевизион, ба ансамбли шашмақомхонон ба номи Фазлиддин Шаҳобови Кумитаи радиову телевизион ба ҳайси овозхон. 10 сол дар ансамбли шашмақом, пас дар ансамбли Дарё кор кардем. Ман худма хушбахт ҳисоб мекунам, ки бо ҳамон мардуми шашмақомхон, устодҳои санъат, ки хеле хеле Маъруф буданд, бо онҳо кор кардем. Ҳама яксон бувад нодидани он гул бадан яксон, ҳама яксон бувад нодидани он гул бадан яксон, фироқи бе каси яксон бувад доғи ватан яксон, фироқи бе каси яксон бувад доғи ватан яксон. Саҳар бар ҷониби гулзор бирафтам баҳри гул чидан, саҳар бар ҷониби гулзор бирафтам баҳри гул чидан, фиғони булбулон яксон, тамошои чаман яксон, фиғони булбулон яксон, тамошои чаман яксон. Ҷамшеди Исмоил бо вуҷуди он ки дар мактаби мусиқии донишкадаи ҳунарҳои зебо, ҳозира Донишгоҳи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода таҳсил карда, ҳунари мусиқиро агар омӯхта бошад ҳам, масалан асосҳои мусиқиву назарияи мусиқию илми мусиқӣ омӯхта бошад ҳам, вале ҳамчун ҳунарманд баромада аз мактаби Ҷӯрабеки Назрӣ аст. Худи Ҷамшеди Исмоил борҳо ин чиза эътироф карданд ва борҳо дар суҳбатҳояшон ҳам гуфтаанд. Ҷамшед Исмоилов аз нахустин қадами ба олами санъат гузоштанаш кӯшиш менамуд, ки дар эҷоди оҳанг муваффақ шавад. Бояд бигӯем, ки дар зери таъсири як мактаби бузурги санъат, манзури мо услуби сарояндагӣ, пайдо намудани сабки худ корист ниҳоят заҳматписанд. Ҷамшед Исмоилов дар оғоз ба устод Ҷӯрабек Назрӣ пайравӣ мекард, аммо ӯ дар асоси заҳмат ва ҷустуҷӯву талош дар олами мусиқӣ роҳи худро пайдо намуд. Манам ҳамин хел аввал дастпарвари мактаби устод Одина Ҳошим будам ва бо сурудҳои Одина Ҳошим ба воя расидам, яъне калон шидам, ҳатто ба мардумам муаррифӣ шудам. Лекин фикр кардам, ки бояд ки Файзали Ҳасан мактаби худро дошта бошад. Ҷамшед Исмоилам низ аз зумраи ҳамин ҳунармандо буд ва дар ҳақиқат дар мактаби устод Ҷӯрабек Назарӣ ба воя расид. Хоб, солҳои сол бо устод Ҷӯрабек якҷоя кору фаъолият мекарданд, суруд мехонданд. Хуб, лекин бо мурури замон Ҷамшед Исмоил тавонист, ки бо сурудҳои ватандӯстонаи худ, алалхусус ӯ ҷони миллат аст, Тоҷикистони азизи мана, хуб, модар, дигар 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 сурудҳои ватандӯстона, Ҷамшед Исмоил аз ин қолаб ба қолаби хоси худ гузашт ва имрӯз Ҷамшед Исмоилро ҳамчун як ҳунарманди воломақом, ҳам як ҳунарманде ки дар ҳақиқат ба санъати миллии мо мақоми хуб гузоштааст, мардум мешиносанд. Аз зери чодарат яке аз таронаҳои мондагоре буд, ки Ҷамшед Исмоиловро бештар шӯҳрат ёр намуд. Суруди мавриди назар асосан аз эҷодиёти халқ аст, вале сароянда аз лиҳози оҳанг онро такмил дод. Такмили устодона ба суруд болу пар бахшид. Дар қаламрави Тоҷикистон, Узбекистон ва кишварҳои ҳамзабон сурудро бо ҳамин шеваи такмилдодаи Ҷамшед Исмоилов месароиданд. Дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳуриямон маҳфил ё базми бетанини суруди мавриди назар намегузашт. Таронаи мазкурро дигар сарояндагони соҳибмактаб ҳам хеле хуб иҷро намуданд. Аммо дар олами мусиқӣ суруд дар иҷрои Ҷамшед Исмоилов бештар маҳбубият пайдо намуд. Дар иҷрои сурудҳои халқӣ ҳам хеле муваффақ ҳаст. Ҳамон суруде ки дар зери чодарат ҳаст, ин суруда шояд пеш аз Ҷамшед Исмоилов дигарҳо иҷро карда бошанд, вале як 40-50 соли охир ин суруд ба номи ҳамин ҳунарманд сабт шудагӣ аст ва ҳама ин суруда буда чун моли олитарини Ҷамшеди Исмоил гӯш мекунад. Яке аз сурудҳое ки масалан дар айёми ҷавонӣ мо масалан ҳамнафаси мо буд, ҳамдили мо буд ва шабу рӯз ҳамроҳи мо буд, ҳамин аз зери чодарат нигоҳ ба ман мекунӣ устод Ҷамшед Исмоилов аст. Як суруди бисёр ҷаззоб аст, суруди шӯх аст, мисли ҳамин хуне ки дар ҷисми ҷавонон ҷорист, пур аз шӯр, пур аз исён, пур аз орзу, пур аз ғалаён, мисли ҳамин. Оҳангам бисёр оҳанги ҷаззоб аст ва гумон мекунам ки на танҳо моро масалан ба ошиқ будан водошт ё ки ба олами ишқ ҳидоят кард, мин баъд баъди садсолаҳои дигарам онҳое ки дар ин олам ҳаққи зиндагӣ кардан пайдо мекунанд, ҳамин суруди устод Ҷамшед Исмоилов ҳидоятгар хоҳад буд ба маънои муқаддас донистани ишқ, покиз доштани ишқ ва дарди ишқро ба хотири ба манзил расидан тӯшаи роҳ кардан. Ҳар як ҳунарманд дар ҳақиқат аз ин ё он як суруди бисёр ҳам ҷаззобу яъне вирдизабон ба мардум муаррифӣ мешавад. Дар ҳақиқат ҳамин суруди халқӣ аз зери чодарат нигоҳ ба мо мекунӣ, ин суруде буд ки дар ҳақиқат Ҷамшедро ба мардум муаррифӣ кард. Донишманди мумтози тоҷик Иброҳим Усмонов яке аз дӯстони наздики Ҷамшед Исмоилов роҷеъ ба услуби сарояндагии Ҷамшед Исмоилов навиштааст. Ҷамшед Исмоилов сарояндаи мактаби ҳунарии шаҳри Душанбе аст. Сабки мактаби ҳунарии Душанбе аз мактаби санъати музофоти Тоҷикистон бо он фарқ мекунад, ки он хислат, яъне характери умумимиллӣ дорад. Равия, матн ва зарб дар санъати умумимиллӣ анъанаҳои гузашта ва доимиро ифода мекунад. Ин гуфта далели он аст, ки услуби сарояндагии Ҷамшед Исмоилов марбут ба як музофот нест. Ҳар як суруде, ки Ҷамшед Исмоилов месароид, зуд дар байни мардум маҳбубият пайдо менамуд. Хунёгар сурудҳои устодони санъатро ҳам дар сатҳи баланд иҷро мекард. Сабаби асосии комёб шудани Ҷамшед Исмоилов фитрати модарзодӣ, истеъдоди модарзодӣ ва як овози бисёр ширадор. Мисли овози Ҷамшед Исмоилов як овози ширадор, ин қадар таъсирбахш дар байни ҳунармандони ҳамсолашон кам буд. Агар сабаби якумаш овози модарзоди ширадор бошад, дуюмаш заҳматписандӣ. То одам заҳмат накашад, ҳарчанд истеъдоди оламгир дошта бошад ҳам бисёр мушкил аст, ки масалан муваффақ шавад. Сеюмаш муҳити солиме, ки он кас доштанд, ҳамон муҳите, ки ҳамгинонашон, ҳамдилонашон, ҳамдардонашон, ҳамфикронашон дар як муҳити бисёр созгори эҷодӣ он кас зиндагӣ кардан, амал кардан ва то охирин нафас ҳамин муҳит боқӣ буд. Ҳарчанд ки устодонашон даргузаштанд, масалан ҳамсолонашон даргузаштанд, лекин ҳамон муҳит боқӣ монд ва ҳамон муҳит таъсир кард ба пасояндагон, ба ҳунармандони баъдӣ. Ҷамшед Исмоилов дар байни мардум хеле зуд маъруф гардид, аммо сароянда саргарми шӯҳрат набуд. Пайваста меомӯхту машқ мекард. Дар базми консертии ӯ пайдо намудани чипта кори ниҳоят сангин буд. Дар бештари маврид мухлисон берун аз дар мемонданд. Кохи ҳунари ӯ пайваста шукӯҳмандтар мегардид. Ҳар як суруду оҳанг ба ин кох ҷилои нав мебахшид. Ҷамшед Исмоилов дар интихоби матн маҳорати воло дошт. Аз шунидани сурудҳои сароянда бармеояд, ки ӯ оҳангро дар ҳавои маънои шеър пайдо намудааст. Ҷамшед бисёр дӯст медошт, ки бо устодони санъат бисёр, яъне ки саволу ҷавоб кунаду ҳатто баҳсҳои мусиқӣ ҳам дошта бошад ва ҳамин хелам буд. Бисёре бисёр баҳсҳои мусиқӣ мекард ва махсусан дар бораи ҳамин адабиёту, дар бораи ғазалу, шеъру, рубоиву бисёр кунҷковона саволҳо медод ва аз бар мекард ба худ чизе метонист гирифта. Ҷон фидо дар роҳи паймон кардааст, сад биёбонро гулистон кардааст, сарзамини пора пора гаштаро ҷамъ карда Тоҷикистон карда, сарзамини пора пора гаштаро ҷамъ карда Тоҷикистон карда. Сурудҳои Ҷамшед Исмоилов аз лиҳози матн мавзӯъҳои гуногунро дар бар мегиранд. Ҳамин гуногунрангӣ гулистони эҷодиёташро бештар назаррабо намудааст. Помир ин сурудест, ки ба ифтихори ба лигаи олӣ баромадани дастаи футболи Помир эҷод шудааст. Замоне суруд он қадар маҳбубият пайдо намуд, ки пиру барно дар майдони футбол баробари сароянда онро месуруданд. Матни суруд аз шоири халқии Тоҷикистон Камол Насрулло, муаллифи оҳанг композитори шинохта Амирбек Мусоев. Мутаассифона, имрӯз суруде, ки дар бораи дастаи футбол ба монанди таронаи Помир бошад, нест. Шояд ин ба беҳавсалагии эҷодкорон вобаста бошад. Мувофиқи гуфтаи шоҳидон, ҳатто дар базму сурҳо низ мардум аз Ҷамшед Исмоилов хоҳиш мекарданд, ки сурудро сарояд. Дар солҳои баъдӣ яке аз сурудҳои дигаре, ки Ҷамшед Исмоила хеле шӯҳратманд кард миёни мухлисони футбол махсусан, ин гимни Помир ҳаст. Номи ту дорад ҳукми фалакҳо, бояд шиномад боши ту боло. Номи ту дорад ҳукми фалакҳо, бояд шиномад боши ту боло. Аз рӯҳи Рустам фотиҳаи пир, аз рақши Рустам зору тавонгир. Помир, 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 Помир. Майдони мардон имрӯз аз туст, мардони майдон имрӯз аз туст, майдони мардон имрӯз аз туст, мардони майдон имрӯз аз туст. Холе чу ахтар дар дасти тақдир, онро чу ахтар аз осмон гир. Помир, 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 Помир. Нарзулло Латифов аз ҷебакаш ҳамон як рӯзномаро баровард, гуфт, ки гап дар бораи нангу номуси миллату фалон ра дод, ки агари Ҷамшед, агар нангу номус дошта бошем, ин Помири мо лигаи олӣ баромад. Бинед, насл Камол Насрулло Помир, Помир як шеъри хуб навиштааст. Ҳамира ина бигирен. Амирбек Мусоев бо ма тӯй меравад, ғижак менавохт дар ма, ҳамин композитор Амирбек Мусоев. Мо Амирбек ҳам бо мо буд. Баъд мо бо Амирбек Мусоев дар ҳақиқат вақте ки хондем Помир, Помир, ҳамира оҳанг бастему хондем, дар сабт кардем. Аз рӯҳи Рустам фотиҳаи пир, аз рақши Рустам зору тавонгир. Помир, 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 Помир. Оғози солҳои соҳибистиқлолии Тоҷикистони азиз барои хонадони Исмоиловҳо чандон гуворо набуд. Дар ин солҳои фоҷиабор бародари Ҷамшед Исмоилов, ҷавони далеру шуҷоъ Хуршед Қосимов аз ҷониби ашхосе, ки ба саодат расидани миллати моро намехостанд, ба шаҳодат расид. Ин воқеаи мудҳиш сарояндаро мусибатзада кард, аммо рӯҳи ӯро шикаста натавонист. Ӯ хуб медонист, ки бародараш ба роҳи рост рафта буд, зеро дар роҳи ватан қурбон шудан шараф аст. Котиби аввали кумитаи комсомоли шаҳри Кӯлоб буд. Бисёр бачаи хуб буд, инсони беҳтарин буд Хуршед. Ман дар ҳамун мотам иштирок кардам, дар онҷо Ҷамшеда дидам. Баъди он як марсия навиштам барои Хуршед. Худам навиштам, ки бисёр эҳтиромаш кардам, дӯсташ медошт, донишманд буд. Ана Ҷамшед ҳаму мамсияра ба оҳанг даровард, дар бораи фарзанди падараш хонд, хубам хонд. Муҳаммад Ғоиб шоири бисёр дӯстдоштаи ман аст, шоир ба маъно ҳақиқат шоир аст. Як доғнома дар бораи бародари ман Хуршедҷон навиштааст, ки ин садои дили ман аст, нолаву фиғони дили ман аст, ки ман суруд эҷод кардам, оҳанг бастам, хондам. Шояд ҳамин фарёди дили ман дар ҳамин суруди ман бошад, дар ҳамин мисраҳое ки шоир навиштааст дар ҳамин бошад. Эй бародар, эй насиҳатгар, аё устози ман, раҳнамои мурғи истеъдоди дар парвози ман, баъди ту ноҷур бошад корҳои сози ман, сарҳади бесоҳибам бе ту аё сарбози ман, дар фиғонам нашнавӣ аммо ту дар дурози ман, дар гулӯям гиря гардад уқдаи овози ман. Солҳои 1992-1995 Ҷамшед Исмоилов ба ҳайси директори гурӯҳҳои ҳунарии Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият кард. Дар ин давра ӯ тавонист, ки барои рушди санъати мусиқиву овозхонӣ саҳми шоиста гузорад. Маҳорати роҳбарӣ ва чашми кордонии Ҷамшед Исмоиловро ба инобат гирифта, соли 1995 ӯро муовини вазири фарҳанги Тоҷикистон интихоб намуданд. Мавсуф то соли 2001 ин масъулиятро ба дӯш дошт. Маҳз бо саъю талоши Ҷамшед Исмоилов дар кишвари мо чорабиниву фестивалҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ баргузор шуданд. Дар солҳои хеле вазнин Ҷамшед Исмоилов тавонист, ки озмуни ҷумҳуриявии суруди сол баргузор намояд. Соли 2004 ин хунёгари мумтозро директори генералии Иттиҳодияи эҷодию консертии Вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ таъин намуданд. Баъд аз ин масъулияти роҳбарии ансамбли рақсии Лоларо ба зиммаи Ҷамшед Исмоилов вогузор намуданд. Бо устод Ҷамшед Исмоилов солҳои зиёд дар муассисаи давлатии Иттиҳодияи давлатии гурӯҳи эҷодии консертӣ паҳлӯ ба паҳлӯ кору фаъолият бурдем ва аз устод бисёр чизҳо ҳам омӯхтем. Бо устод кор кардан, фаъолият кардан дар баробари кор осон будан мушкилиҳо ҳам дорад. Осонии кор дар он буд, ки устод ҳамчун як шахси комил, шахси пухта аллакай дар ҷамъият ҳамчун як шахсият қабул гардида буд ва дар байни ҳама тоифаи мардум, яъне дар байни на танҳо мардуми аҳли ҳунар, балки соҳаи маориф, соҳаи тандурустӣ, соҳаи варзиш, рӯзноманигорон, кормандони мақомоти ҳифз, дар ҳамаи ҳамин мақомотҳо, дар ҳамин корхонаҳо ё ки ҳамин идораҳо гӯем, устод як обрӯ, манзалати бисёр баланд доштанд, иззати эҳтироми худашонро доштанд ва барои баргузории барномаҳои фарҳангӣ барои мо ҳеҷ мушкилие пеш намеомад. Шодравон Ҷамшед Исмоил на танҳо сухана мефаҳмад, овози хуб дорад, балки мусиқиам хуб дарк мекунад. Худаш ҳамчун оҳангсоз барои интихоб кардаҳояш оҳанг меофарад, ки ин бартарии ҳунарманд аст. Шояд ҳамин бартарӣ буд, ки соҳиби мартабаи баланд, муовини аввали вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон шуд ва артисти шоиста, ҳунарманди шоиста ва ҳунарманди халқӣ Тоҷикистон шуда, амри неки худро номдор кард. Солҳое ки мушкил буд дар Кумитаи телевизион радио, он кӯмаку дастгирӣ ки барои ҳар як ҳунарманд мекард, бар мушкилоти ҳар як касе ки расидагӣ мекард, барои рушди эҷодӣ мусоидат менамуд, ҳамин аз лавҳаи хотиро мегузард ва албатта душвор аст барои Ҷамшед Исмоилов гап задан аз ҳамчун аз гузашта. Фикр мекунам, ки доим он дар қалби мо шогирдону дӯстонаш ҳаст. Солҳои охир мавсуф ба ҳайси раиси Иттифоқи арбобони санъати Тоҷикистон фаъолият менамуд. Маврид ба зикр аст, ки барои рушди санъати мусиқиву овозхонӣ Ҷамшед Исмоилов нақши мондагор гузошт. Офаридаҳои ӯ дар ганҷинаи мусиқии миллат ҷойгоҳи хоси худро доранд. Истеъдоди Ҷамшед Исмоилов хеле воло буд. Бо камоли таассуф, масъулияти роҳбарӣ барои пурра сарф намудани нерӯи эҷодии сароянда то андозае сад гузошт. Вале бо вуҷуди ин ҳама сароянда рисолати фарзандии худро дар назди миллат ва ватан бо сари баланд иҷро кард. Мутаассифона, Ҷамшед Исмоилов дар давраи камолоти эҷодӣ бештар ба корҳои маъмурӣ ҷалб карданд. Эшон роҳбари ансамблҳои бадеӣ буданд, эшон роҳбари дастаҳои ҳунарӣ буданд, дар як муддат дар вазифаи муовини вазири фарҳанги Тоҷикистон фаъолият карданд, роҳбари Иттифоқи арбобони санъати Тоҷикистон буданд. Барои ҳамин як кам корҳои маъмурӣ имкон надод, ки ҳамаи потенсиали эшон барои санъати тоҷик сарф шавад. Мисли устодашон устод Ҷӯрабек Назрӣ ҳам потенсиали бештарашон дар илми адабиётшиносӣ сарф шуд. Диёри мо диёри нуру гавҳар аст, зи қулато ба қула тахту минбар аст, зи чашмато ба чашма оби кавсар аст, назар намудаи ҳаққу паямбар аст. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Баранги дигар офарин, самои мулкро пурахтар офарин, сарои мулк зи симу зар офарин, зи буда бе, зи буда беҳтар офарин. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Суби мо зи ваҳдат аст, биё шукӯҳу буди мо зи ваҳдат аст, нишоти мо вуҷуди мо зи ваҳдат аст, таронаву суруди мо зи ваҳдат аст. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Бародарон, бародарони меҳрубон, ба ҳам шавед, барои шӯҳрати диёри нозанин алам шавед. Дар асри 20 бо ташаббуси устод Лоиқ мавзӯи васфу ситоиши модар дар адабиёт мақоми шоиста пайдо кард ва ин иқдом баъд аз солҳои 80 рушд намуд. Чунин хизматро дар олами мусиқӣ устодони санъат Зафар Нозим, Ҷурабек Мурод, Ҷурабек Назрӣ, Саидқул Билолов, Давлатман Холов, Файзалӣ Ҳасан, Муродбеки Насриддин, Ҷамшед Исмоилов, Чилахон Холов ва дигарон ба таври шоиста иҷро намуданд. Модарномаҳои Ҷамшед Исмоиловро беэҳсос гӯш кардан имконнопазир аст. Маврид ба зикр аст, ки як самти дар байни мардум маҳбубият пайдо намудани Ҷамшед Исмоилов ба суруду таронаҳои дар васфу ситоиш ва ҳиҷрону ҷудоии модар сурудаи ӯ вобаста мебошанд. Хез модар таронаест, ки дар байни мардум он қадар шурӯъ ҳангома пайдо намуд, ки чунин иқбол ба кам сарояндагон даст додааст. Бемуболиға дар эҷоди оҳанг ва иҷрои суруд сароянда ба дастоварди шоистаи эҷодӣ шарафёб гардид. Хез модар, ки мусофир писарат омадааст, писари дар ба дарат пеши дарат омадааст. Хез модар, ки мусофир писарат омадааст, писари дар ба дарат пеши дарат омадааст, писари дар ба дарат пеши дарат омадааст. Имрӯз муҳоҷирату мусофират як чизи оддӣ ҳаст. Имрӯз ки масалан имкониятҳои техникӣ ҳаст, осон аст, ки бо як раҳдур дар як дақиқа суҳбат мекунед, дар видео ва мебинед тариқи масалан интернету телефон. Гӯё ки фосилаҳо аз байн рафтанд, лекин он замон ин фосилаҳо зиёд буданд. Он замон ҳама ғами раҳдураша мехӯрд. Вақте ки суруди хез модар, ки мусофир писарат омадааст садо дод, ин суруда мардум инъикоси рӯҳияи ҳамон вақташ қабул кард, инъикоси дардаш қабул кард. Ҳар як модар ин суруда дар ин суруд фарзанди худаша дид, ҳар як фарзанд дар ин суруд модари худаша дид. Барои ҳамин ин суруд хеле машҳур шуд ва албатта садои марғуладору садои бисёр мулоиму зебои Ҷамшед Исмоилов ба дили шунаванда зуд роҳ меёбад. Шаҳриёрат ба таманнои барат омада, ду ҷаҳонро ту хабар дод, зи номаш кардӣ. Писари аз ду ҷаҳон бехабарат омада. Хез модар, ки мусофир писарат омадааст, писари дар ба дарат пеши дарат омадааст. Хез модар, ки мусофир писарат омадааст, писари дар ба дарат пеши дарат омадааст, писари дар ба дарат пеши дарат омадааст. Ҷамшед Исмоилов сарояндае буд, ки сиришти ӯро обу гили маърифати худшиносиву ватанпарастӣ ташкил медод. Ӯ воқеан ватанпарасти асил буд. Солҳои охир хунёгар бештар сурудҳоеро офарид, ки мавзӯи онро тарғиби ваҳдату якдилӣ ва тараннуми ватан ташкил медиҳанд. Сурудҳои ватанпарастонаи Ҷамшед Исмоилов дар дилу зеҳни шунаванда эҳсоси ватанпарастиву хештаншиносиро тақвият бахшида, касро водор месозанд, ки барои боз ҳам ободу шукуфо гардидани ин меҳани биҳиштосо саъю талош варзад. Эй ду чунон биҷӣ, ки баъд аз рафтан ангушти газиданӣ ба ёрон монад. Ҷамшед аз зумраи ҳамин санъаткоро ба фикри ман ҳаст, ки вай чизе аз худ боқӣ гузошт, ки мардумро ба ҳайрат гузошт. Дар ҳақиқат мо робитаи бисёр наздики дӯстонаи ҳам дӯстонаву ҳам эҷодиам доштем. Вақтҳои охир ба ман муроҷиат карда гуфт, ки акай Файзалӣ, ман мехоҳам, ки аз оҳангҳои шумо дар васфи ватан сароида бошам. Ва манам аз ашъори устод Муҳаммад Ғоиб як шеър дар бораи ватан Як суруди хуб эҷод кардам, ба Ҷамшед тақдим кардам, ки бисёр суруди хубам баромад. Сурудҳои Ҷамшед Исмоиловро метавонем ба ду бахш ҷудо кунем. Якеш ишқнома, дигареш ватаннома. Он ҳар суруде ки устод Ҷамшед Исмоилов дар ҳаққи ватан хонданд, дар ситоиши ватан хонданд, тоҷикона хонданд, дилрас хонданд ва бисёр рӯҳпарвар хонданд. Ва агар дар бобати ишқномашон равад, Мавлоно дар як рубоишон мегӯянд, ки бе ишқ нишоту тараб афзун нашавад, бе ишқ вуҷуд хубу мавзун нашавад, 100 қатра зи абр агар ба дарё борад, бе ҷунбиши ишқ дурри макнун нашавад. Ана ҳамин ҳикмати Мавлоноро ҳунарманди мумтоз устод Ҷамшед Исмоилов дар бо воситаи оҳангҳошон ифода карданд ва ишқномае ки он кас барои дӯстдорони суруд, дӯстдорони мусиқӣ ва барои ҳаммиллатонашон омода карданд, пешкаш карданд, ман гумон мекунам, ки ба дили ҳама рафта расид ва дар дили ҳамватанони азизи мо, дар дили тамоми форсизабонони дунё ҳамин оташи муқаддаси ишқро шӯълавартар кард. Вақтҳои охир устод Ҷамшед Исмоил зиёдтар ба рӯ овард ба сурудҳои меҳанпарастӣ, ватанпарастӣ ва албатта ҳар як суруди вай ифтихори ватандорӣ буд. Бисёр ҳаётро дӯст медошт ва шабурӯз дар ҷустуҷӯ буд, дар ҷустуҷӯи шеър буд ва бисёр вақтҳои охир бидам, ки бо Давлат Сафар, бо Гурӯҳи Сафар дигарро ҳамкорӣ зиёд дошт. Шеърҳои бо Аҳмад Ғоиб, устод Гулназар ҳамкорӣ дошт ва сурудҳои беҳтарашон дар 2-3 соли охир офарида шуданд. Ва аз ҳама муҳимаш он, ки вақтҳои охир ба ҳайси профессори Донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзода шогирдони зиёдеро оғоз кард ба тарбия, санъати сарояндагиро омӯхтан ва имрӯз шогирдони онҳо аллакай мавқеи худро пайдо кардастанд. Ва сабку услуби Ҷамшед Исмоилов сабки нотакрор, сабки як тоҷикона буд. Ду байтиҳои ватан ма: агар рӯи ватанро ту набинӣ, қарори ҷону танро ту набинӣ, сиёҳкорӣ накун, ки баъди рафтан сафедии кафанро ту набинӣ. Ҳамин хеле сета ду байтара гирифт, оҳанг баст ва як нақароти дигар илова кард, бисёр хуб баромад, оҳанги хубам баромад. Агар рӯи ватанро ту набинӣ, сабук дарди ватанро ту набинӣ, сиёҳкорӣ макун, ки баъди мурдан сафедии кафанро ту набинӣ, сиёҳкорӣ макун, ки баъди мурдан сафедии кафанро ту набинӣ. Ватан, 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 эй ватан, о ватан, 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 эй ватан. Ҷавонӣ. Вақте ки сурудҳои Ҷамшед Исмоиловро гӯш мекунем, ба назар чунин мерасад, ки сароянда як умр дар олами ҷавонӣ зиндагӣ кардааст. Сурудҳои ӯ ҳамеша ҷавон мемонанд, яъне таровату назокати худро бо гузашти солҳо аз даст нахоҳанд дод. Ҷавонӣ кунед сурудест, ки моломоли андарзу ҳикмат. Ибораи ҷавонӣ кунед, ки номи суруд ҳам ҳаст, ҳаргиз маънои айшу ишратро надорад. Хунёгар дар зери мафҳуми ҷавонӣ кунед ҷавонони соҳибистиқлоли кишварамонро ба корҳои созандагиву бунёдкорӣ ҳидоят менамуд. Яъне сароянда мехост, ки ҷавонон дар баҳори умр аз худ осори некро ба ёдгор гузоранд, то дар оянда иқдоми шоистаашон ба насли нав шоистаи ибрат шавад. Ҷавонон, ҷавонӣ кунед, ҷавонон, ҷавонӣ кунед, зи ҷон меҳрубонӣ кунед, ба гул гашти ишқу ба гулзори меҳр шумо гулфишонӣ кунед, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ. ишқу муҳаббат таманно шавед, ба ҳар дида чун нур пайдо шавед, ба ҳар дида чун нур пайдо шавед. Ватан роҳи номусу дунёи нанг, ба монанди сарвар ба дил ҷо шавед, ба монанди сарвар ба дил ҷо шавед. Ҷавонон ҷавонӣ кунед, ҷавонон ҷавонӣ кунед, зи ҷон меҳрубонӣ кунед, ба гулгашти ишқу ба гулзори меҳр шумо гулфишонӣ кунед, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ кунед, ҷавонӣ. Устод Ҷамшед Исмоилов соҳиби як истеъдоди фитрии модарзодӣ ва овози ширадор буданд ва ҳамин овози ширадор, истеъдоди фитрии модарзодӣ бо як дарди бисёр ширини худодод, яъне ифтихори миллӣ, ифтихори тоҷикона омезиш ёфта буд ва як сабаби комёб шуданашон ҳамин чиз аст. Ин ки шумо мегӯед ки сурудҳои эстрадиро дар қолиби оҳангҳои тоҷикӣ хондан, ин ҳамон нерӯ, ҳамон нерӯи бисёр ифтихорангези тоҷикона, ифтихори тоҷикона, ғурури тоҷикона водор кард ки ҳамин кор шавад. Агар вай дар сиришти як ҳунарманд, хоҳ шоир аст, хоҳ олим аст, хоҳ нависанда аст, хоҳ сароянда аст, ҳамин номуси миллӣ, ифтихори миллӣ, нанги миллӣ набошад, дар гумон аст ки он чӣ ки мегӯяд ба дили мардум расанд. Ман ба хотири тасдиқ фикрам як байт аз як хирадманд мехонам, агар хато мутаассифона муаллиф ба хотирам намонд, мегӯянд ки дар кӯҳна бизан ки нав гарон аст, ин кӯҳнаи мо беҳ аз навон аст. Ин гапи оддӣ нест. Ана ҳамин ҳикмат ки ин кӯҳнаи мо беҳ аз навон аст дар дилу рӯҳу мағзи устод Ҷамшед Исмоилов ҷо дошт. Ва агар ҳунарманд, шоир, ҳофиз, олим ба хотири миллаташ насӯзад, ба хотири фарҳангаш насӯзад, дар гумон аст ки ҷовидон бимонад, номи абадӣ ёбад. Ва ана ҳамин фитрати модарзодию ана ҳамин ифтихори баланди миллӣ, ифтихори баланди миллӣ водошт ки ин ҳунарманди мумтози миллат рӯ биёрам ба реша. Ҳар қадар ки мо ба қадри реша бирасем, ба қадри фарҳанги миллат бирасем, сурудҳои халқиро эҳтиром кунем, шашмақомро эҳтиром кунем, ба ҳамон андоза решаи фарҳанги миллат пойдор, устувор ва бегазанд хоҳад монд. Ва хушбахтона ҳамин сифатро аз давраи ҷавонишон устод Ҷамшед Исмоилов дарк карданд ва кӯшиш карданд ки ҷавонони мо, ҳунармандони мо ҳавопарвар набошанд, ҳавопарвар. Онҳо бояд решапарвар бошанд, дилпарвар бошанд, дардпарвар бошанд. Ба хотири он ки як ҳунарманд дардпарвар бошад, бояд таъриха биомӯзад, рӯ ба таърих биёварад. Устод албатта тамоми умри худро дар ҷустуҷӯи шеъри наву оҳанги наву сухани нав сарф карда буд ва барои сарбаландиву некномии мардуми Тоҷикистон талоши эҷодӣ дошт. Яъне вай доимо меҳнат мекард. Ӯ дӯстдори анамин миллат буду барои сарбаландии ҳамин миллат ҳамаи корҳоро мекард. Сурудҳои Ҷамшед Исмоиловро тамоми қишри ҷомеа бо самимияти хоса истиқбол менамоянд. Ин гуфта далел аз он аст, ки ҳунарпеша воқеан ҳам сарояндаи мардумӣ буд. Ҷони бобо сурудест, ки Ҷамшед Исмоилов барои набирагони худ сурудааст, вале ин суруд барои кулли бобоён азиз аст. Ба таъбири дигар, суруди Ҷони бобо гимни ҳамаи мардонест, ки унвони бобо шуданро шарафёб гардидаанд. Ба гумони ғолиб, кам бобоёне ҳастанд, ки боре ҳам ин сурудро бо муҳаббат нашунида бошанд. Ҷамшед тавонист ки як суруд дар бораи набира эҷод кунад, ки ин сурудам вирди забони мардум гашта буд ва дар тамоми маъракаҳо, дар тамоми ҷашнҳо, ҳатто ҳамон бобову момоҳо ҳамун набираҳои худро бозӣ карда ҳамин суруди Ҷамшедро мехондану такрор мекарданд, яъне ки суруд вирди забон тавонист шуда. Як як ҳама рӯи хони бобо, як як ҳама рӯи хони бобо, олудаи қанду қандалот аст. Аширатон даҳони бобо, аширатон даҳони бобо, қанду асали бобо, шеру ғазали бобо, бедонаву кавгимаст зеби бағали бобо. Аз хандатон ҷаҳон бихандад, хуршед дар осмон бихандад. Ин дил ки зи ранҷ пир гаштааст, дар ҳалқатон ҷавон бихандад. Асали бобо, шеру ғазали бобо, бедонаву кавгимаст зеби бағали бобо. Қанду асали бобо, шеру ғазали бобо, бедонаву кавгимаст зеби бағали бобо. Қашангу зебо, қанду асали бобо, шеру ғазали бобо, бедонаву кавгимаст зеби бағали бобо. Қанду асали бобо, шеру ғазали бобо, бедонаву кавгимаст зеби бағали бобо. Қанду асали бобо, шеру ғазали бобо, бедонаву кавгимаст зеби бағали бобо. Душанбе барои Ҷамшед Исмоилов хеле муқаддас буд. Ӯ Душанберо ҳамчун модар мепарастиду дӯст медошт. Бархе аз эҷодкорон Ҷурабек Назрӣ ва Ҷамшед Исмоиловро асосгузорони сабки пойтахт гуфтанд. Шояд ин андеша барои бархе чандон фаҳмо ва ҷолиб набошад, вале агар амиқ андешем, ин таъкид ҳақиқатро дар худ дорад. Воқеан ҳам Ҷамшед Исмоилов тавонист, ки дар асоси сабку шеваҳои гуногуни сарояндагии минтақаҳои кишварамон дар рушди сабки пойтахт саҳми назаррасро гузорад. Сурудҳои дар васфи Душанбе сароидаи Ҷамшед Исмоилов маромномаи ҳар сокини кишвар, бахусус сокинони сарбаланди пойтахт мебошад. Домони ту гулгашти ҷавонист, дар ҳар нафаси ту зиндагонист, як нусхаи пок аз биҳиштӣ, оғӯши ту ҷои меҳрубонист, як нусхаи пок аз биҳиштӣ, Оғӯши ту ҷои меҳрубонӣ. Душанбе ҷону дили мои, э Душанбе, бар дида сафои, э Душанбе, ҷону дили мои, э Душанбе, бар дида сафои, э Душанбе. Дар мазраи дил ту шаҳри ҷонӣ, аз сархати ориё нишонӣ. Дунёи ту сарнавишти мо аст, дар ёд ҳамеша ҷовидонӣ. Дунёи ту сарнавишти мо аст, дар ёд ҳамеша ҷовидонӣ. Ҷамшед Исмоилов беш аз 100 суруду оҳангро аз худ ба ёдгор гузошт. Сурудҳои аз зери чодарат, модари ман, Помир, модар, хез модар, хоки ватан, эй сорбон, гуфтамат имшаб биёям, бародарон, биё бародар шавем, омади ҷонам ба қурбонат, Душанбе, азми пешво, пешвои миллат, азми сарвар, номи нек, истиқлол, ҷони бобо, Тоҷикистон, ӯ ҷони миллат аст, биё биё дилбарҷон, сарнавиштам туӣ. Дар маҷмӯъ кулли таронаҳои хунёгар дар олами мусиқӣ бешак шоҳкорӣ ва рамзи эъҷози ҳунар мебошанд. Ҷамшед Исмоилов иштирокчии фестивалҳои байналмилалии мусиқии мардуми Шарқ, Самарқанд солҳои 1983, 1987, 1997 аст. Сароянда ба кишварҳои зиёд аз ҷумла Афғонистон, Ҳиндустон, Туркия, Белгия, Кипр, Олмон, Фаронса ва дигар давлатҳои хориҷӣ, қариб ҳамаи ҷамоҳири собиқ Шӯравӣ сафарҳои ҳунарӣ анҷом додааст. Мери мунки Ганга, ҳар тири мунки ҷанната, бол радха бол санга, дил каху гаи. Мери мунки Ганга, ҳар тири мунки ҷанната, бол радха бол санга, дил каху гаи. Ай бол радха бол санга, дил каху гаи. Дар мактаби ҳунарии устод Ҷурабек Назирӣ ду сарояндаи бомаҳорат Ҷамшед Исмоилов ва Қурбоналӣ Раҳмонов ба воя расиданд. Шогирдони хунёгар мисли устоди худ доди ҳунарро доданду ба мақоми устодӣ расиданд. Мутаассифона, ин се хунёгар имрӯз дар ҳаёт нестанд, вале дар тасарруфи ному ёди онҳо дасти фаромӯшӣ дар тамоми давру замон оҷиз мемонад. Онҳо бо шарофати эъҷози ҳунар ба тоири ному шӯҳрати худ боли парвоз бахшиданд. Аз се нафар устодони соҳибмактаб хотироти нек дар саҳифаи ёди дӯстону мухлисон боқӣ мондааст. Агар касе ба пажӯҳиши осор ва рӯзгори ин се абармарди олами ҳунар бипардозад ва китоберо таълиф намояд, ба манфиати фарҳанги миллати мо хоҳад буд. Санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам. Насиҳат шунава, дили девона аз он шуд, ки насиҳат шунава. Магараш ҳамзи сари зулфи ту занҷир кунам, магараш ҳамзи сари зулфи ту занҷир кунам. Санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам. آنچه در مدت هجری تو کشیدم هیهات، آنچه در مدت هجری تو کشیدم هیهات، در یک نامم محال است که تحریر کنم، در یک نامم محال است که تحریر کنم. санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам. از برم وایز بهوده مگوی، دور شو از برم وایز بهوده مگوی، من آنم که دیگر گوش به تصویر کنم، من آنم که دیگر گوش به تصویر کنم. санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам. Ҷамшед Исмоилов аз зумраи ҳунармандоне буд, ки нисбат ба ин тоҷикистони азиз самимияти хоса дошт. Дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона ширкат меварзид. Инчунин Ҷамшед Исмоилов дар навиштани мақолаҳои публисистӣ муваффақ буд. Маҷмӯи мақолаҳои хунёгар дар китобҳои алоҳида «Мазҳари андеша» ва «Имрӯзу фардо навоям шунав» чоп шуданд. Ҳарчанд ки аз таълифи ин мақолаҳо солиёни зиёд гузашта бошад ҳам, аҳамияти онҳо кам нашудааст. Дар асоси нигоштаҳои аҳли илму адабу фарҳанг вобаста ба рӯзгор ва иҷодиёти Ҷамшед Исмоилов, китобҳои «Базми Ҷамшед» ва «Ҷамшед Исмоилов» бо зевари нашр пероста шуданд. Дар китоби «Истиқлоли ватан» матну адвори 50 суруди Ҷамшед Исмоилов ҷой дода шуданд. Ин китоб беҳтарин дастури таълимӣ барои хонандагону донишҷӯёни соҳаи мусиқӣ мебошад. Агар дар оянда дигар сурудҳои Ҷамшед Исмоилов ба адвор гирифта шавад, иқдоми хубе мешавад. Саҳми Ҷамшед Исмоилов дар тарбияи фарзандон ҳам шоистаи таҳсин аст. Фарзандони ин фарзонамард ҳама соҳиби маълумоти олӣ ҳастанду барои боз ҳам обод гардидани ватани азизамон саъю талош меварзанд. Ман ифтихор аз он дорам, ки аз падари азизам, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон шодравон Ҷамшед Исмоилов сабақ омӯхтам. Мо фарзандон ҳама соҳиби маълумоти олӣ ҳастем ва чунин иқбол аз тарбияи дурусти падар ва модар ибтидо мегирад. Падарам шахси ҳалиму меҳрубон буданд, аммо дар тарбияи мо фарзандон хеле ҷиддӣ буданд ва ҳар рӯз рафти донишомӯзии моро назорат мекарданд. Падарам шаҳри Душанберо хеле зиёд дӯст медоштанд. Мо фарзандон муҳаббати ватанпарастиро аз падари азизамон омӯхтем. Падарамон хеле бемаҳал аз олам даргузаштанд. Хуш бар ҳоли он нафаре, ки бо номи нек аз олам меравад. Падарам бо номи нек аз олам рафтанд. Номи ёди он кас дар дилу хотири мо ва мухлисон абадӣ мемонад. Рафтиву тасвири ту дар дидаи ман монд, хандидану тақбили ту дар дидаи ман монд, дар дидаи ман монд, хандидану тақбили ту дар дидаи ман монд, дар дидаи ман монд. Аз субҳ ҳамеша ҷониби шом равем, з оғоз ҳамеша сӯи анҷом равем. Бо ном агар равем ҳеҷ аст аҷал, тарсем аз он аҷал ки беном. Ва номдори ватан аст, ҳунарманди бузург аст, дар ёди мардум, дар хотираҳо, дар дафтари замон мемонад. Китоби оҳангҳояшам пеш аз вафот сурудҳоро ҷамъбаст кард, ба шакли китоб даровард, ки ба гӯшаи фаромӯшӣ нараванд. Бори охир Ҷамшед Исмоилов ман дар рӯзи ҷанозаи Ҷӯрабек Назрӣ будам. Дар чоп суҳбати кӯтоҳе доштем дар бораи Ҷӯрабек Назрӣ, ки ман ҳамона дар ҳафтаномаи Тоҷикистон чоп кардам. Баъдан инсони пур аз идея, пур аз фикр, пур аз кори эҷодӣ буданд, вале риштаи умрашон дар айни авҷи камолоти эҷодӣ, дар айни авҷи эҷодгарию кору фаъолияташон дар синни 64 солагӣ канда шуд. Гарчанде ки ситораи бисёр пурҷилои санъат буданду обрӯи зиёд доштанд, вале бисёр заминӣ буданд. Рӯҳашон шод бошад. Мардуми тоҷик ҳеҷ гоҳ ҳунармандои бузургаша фаромӯш намекунад ва бовар дорам, ки Ҷамшид Исмоилам абадан дар хотираи мардуми тоҷик хоҳад монд. То миллати тоҷик вуҷуд дорад, то форсизабонони дунё вуҷуд доранд, то мусиқии тоҷикӣ вуҷуд дорад, ному кору овози устод Ҷамшид Исмоилов зинда хоҳад монд. Ва ҳамун шоҳбайти Хоҷа Ҳофизи Шерозӣ, ки мегӯянд: «Аз садои сухани ишқ надидам хуштар ёдгоре, ки дар ин гунбади даввор бимонд», дар ҳаққи чунин ҳунармандон гуфта шудааст, чунки онҳо ишқсароянд, муҳаббатсароянд, ватансароянд. Ва касе ки умри худро сарфи ватану ишқ кард, мисли ҳамин ду мафҳуми муқаддас ҷовидон хоҳад. Санаи 16 августи соли 2020 мелодӣ хок нафареро ба оғӯш гирифт, ки умре барои рушди фарҳанги миллат саъю талош меварзид. Ӯ аз ин олам ба ҷовидонӣ рафт, вале ёду номи хунёгар ҳамеша бо миллат хоҳад монд. Мо намегӯем, ки ӯ аз дори дунё рафтааст. Ҷои ӯ дар дида буд, акнун ба дилҳо рафтааст. Дар дидаи ман. Бо ман ҳама дар гардиши ӯ суҳбату шӯхӣ, бо ман ҳама дар гардиши ӯ суҳбату шӯхӣ. Алқисса, ки тафсири ту дар дидаи ман монд, дар дидаи ман монд. Алқисса, ки тафсири ту дар дидаи ман монд, дар дидаи ман монд. Ту рафтиву тасвири ту дар дидаи ман монд, хандидану тақбили ту дар дидаи ман монд, дар дидаи ман монд, хандидану тақбили ту дар дидаи ман монд, дар дидаи